салом алейкум, дӯстони азиз, номи ман Аюб. Видеообращени ма барои ҳамсари Муҳаммад Иқболи Садрдин. Фамилияша намегирам, суратша намемонам, барое ки як зани тоҷик аст. Модари азиз, ман якак гражданин, якак ҷавони тоҷик, як марди тоҷик, ман норозӣ ҳастам аз суханҳои Муҳаммад Иқболе ки промои эфир ки дар эфир 4-5 ҳазор одам аст, изону кашида миллионҳо ҳамсари мардуми муҳоҷира, шермардони тоҷика фоҳиша мегирад. Ба гуфтаи шавҳари шумо тамоми оилаи мо мардуми муҳоҷир, зану фарзандои мо, модарои мо фоҳиша ҳастанд ва кормандони ҳукумат мебараншон, зиношон мекунанд, даже то падаромона. Ман як саволе дорам, модари азиз, хоҳари Муҳаммад Иқболро бурдан зино карданд? хоҳари шуморо бурдан, модари азиз, зино карданд? апаи шуморо, модари шуморо, падари шуморо бурдан зино карданд? шавҳари шумо як курднамак аст, барое ки шавҳари шуморо падараш курднамак буд. модари азиз, ман агар ба ҷои фарзанди ту бошам, худо ҳаёти шом нада, мебурам, агар хушам мард ҳисоб кунам, мебурам аз мардум бахшиш мепурсам дар видеообращение. Именно аз шерои марди тоҷик. Лекин наоборот, фарзанди шумо ҳар минуту секунд, модари азиз, дар сайтҳои интернетӣ мебурояд, зани тоҷика направо налево пас задисе. Як ҷавоне ки ай даҳанаш бӯи шир мекунад, як ҷавоне ки бесавод, ранги падараш бесавод аст. модари азиз, аз ёдат набурор, вақте ки Ленин властта дар даст овард, бар як подписаш тамоми чизи чораи мардум, тамоми бизнесҳо, тамоми корхонаҳо ҳамаш давлатӣ шид. Ба як подпис. Ман ай худам боварӣ дорам ки имрӯзу пага Европа қайдгаш намондааст, модари азиз. Як политикӣ мешавад ки бар як подписаш шумо хоино ба ватан баргардода мешавед. ман аз внутренние дела Ҷумҳурии Тоҷикистон боварӣ дорам. модари азиз, кӯшиш кун ки фарзандат дар айни пирит дуста бигирад, барое ки шавҳари шумо бахшида намешавад. шавҳари шумо хоини не толка давлат, хоини миллат аст, ватанфурӯш аст, миллатфурӯш аст, ранги падараш. модари азиз, камтар тарбия бде. як ҷавон аст. ман агар ба ҷои Муҳаммад Иқбол бошам, тоба тоба, фарзандомо намегузорам ки як оилаи як шаҳрванди дигара пас бизанад. дидесем ки фарзанди шумо бетарбия аст. модари азиз, агар шумо мусулмон бошен, агар шумо модар бошен, агар шумо зани ба обу рӯи тоҷик бошен, бубро видеообращение кун, именно аз мардуми ғариби тоҷик бахшиш бипурс ба ҷои шавҳарат, барое ки шавҳари ту курднамак аст. одаме аст ки мо ӯро одам ҳисоб намекунем. бумбура ба ӯ рӯзиш ҳамон хел марде ки барои ду лайк, ду просмотр миллати худша бифурӯшад. лаънат. фарзанди шумо ҳеҷ вақт бахшида намешавад.
وقت ساعتش میشه قانونی به قانونی جواب میده. با میگم مادر عزیز، اگر شما از خدا بترسین، کم ترکک نبوتی شوهرت فرزندت کم ترکک تربیه بده. کم ترکک. زنده باش مادر عزیز. وزیان دیر نشده است. ایمین فرزندت تربیه بده. عیب است. لعنت به اون پدری که، لعنت به اون مادری که فرزندش میبرویه اویله یک مردی تاجیکا پس میزنه. لعنت.